салому дуруди худ баҳри шумо дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютубу, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 3 октябри соли 2025 навори хонаҳо ва квартираҳои аз душанбе кардем баҳри шумо. хоҳишмандам пайгирӣ кунед. ягон хонаи ба табъи дилтона шояд ки ҳамин имрӯз пайдо кунед. хулас гуфтанем навор хуб мегзара, бетараф набошед. ҳатман муроҷиати шумо бардоро беҳад муҳим аст барои реклама кардан. хона, мошин, квартира, молмаҳсулот, техникаҳо метавонед ки муроҷиат кунед. дӯстон, фикри бардорои ғарибам кардагем, фикри шахсоне ки аз ҳар гуна бемориҳо азият мекашад, фикри онҳо ҳам ҳаст. бинед навори имрӯзара. дӯстон, нафарое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъ карда дошта бошед, ширкати грузоперевоз ки акаи Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш қадом, баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо, борҳо бурда мешавад. душанбе, кӯлоб, фархор, ваҳдат, норак, данғара, рӯғонтепа, моминобод, восеъ, ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунад. мегзарем ба эълони якумон. дӯстони азиз, дӯстон, ба шумо компанияи Global Trendро тавсия медиҳам. поксозии бадан, барқарорсозии саломатӣ, мустаҳкам кардани масъулият ва пешгирии бемориҳои фаъолият мекунад. маҳсулоти машҳур аз Global Trend: якум, Vitolax барои поксозии рӯда ва беҳтар кардани ҳозима. дуюм, Perfecta Lux барои барқарор кардани гормонҳо ва саломатии занона. сеюм, Vitality Lux нерӯбахш, беҳсозии масъулият. чорум, Jipato барои поксозии ҷигар. панҷум, Norm барои мӯътадил кардани фишор ва гардиши хун. шашум, Multi Energy энергетикии табиӣ бе кофеин. ҳафтум, Immunolux барои тақвияти системаи масъулият. дӯстон, ҳамин тавсияи мо, яъне хусусиятҳои асосии маҳсулот 100% табиӣ ҳастанд, истеҳсол бо технологияи нано барои синсоли гуногун, бетаъсири манфӣ агар дуруст истифода шавад. барои пешгирии бемориҳо метавонед ки тавассути WhatsApp занг зада боз боқимонда маълумотҳоро пурсон шавед. марҳамат, компания нағз аст, бардор муроҷиат кунед. ба эълони дуюмон мегзарем. дӯстон, эълони дуюмон квартираи фурӯшӣ дар Душанбе аст, дар Сино, дар Профи Союз, дар ЖБК. иҷо аллакай ба худи шумо маълум. бинои кӯҳна аст, доми се ошонаага. ҳамин квартира бардор дар сеюм ошона айни ҳол қарор дорад. 2 ҳуҷра дорад, 40 метри квадратӣ. ҳолат ҳамин сезами хел бовар кунед, беҳад қимат шид. нархнавоҳо 410 000 гуфта истодан. айни ҳол рақамҳои 94 53 99 99 марҳамат, занг бизанед. атаплени дорад, некин атаплени ҳаста мега якамон. таъмирша бигирем. бо таъмир маълумоти иловагӣ агар шумо бихоҳем бардоро аз хеда яка боз пурсон шавен, хона ба мебелҳош фурӯхта мешавад, яъне документҳо ҳастанд. ба сеюм эълонмон мегзарем. дӯстон, боз як квартираи фурӯшии дигар дар Душанбе, дар нами политехникумай бардор азиз. дар политехникум аст, навъ сохтмон, дар ошонаи панҷум айни ҳол қарор дорад. 37 квадрат дорад, 2 ҳуҷраага, 370 000 сомонӣ. ҳамин гуна ака айни ҳол нарх карда истодан, лекин боз муомилаи хуб дора бардоро. 370 000 сомонӣ нарх. рақамҳои тисел марҳамат, занг бизанед. 930 09 06 79. ира ҳаммон ва ҳуҷҷатхонааш бардоро, яъне ки як аст. таъмираш аллакай ба худи шумо маълум, метавонед ки даромада зиндагӣ кунед. дар ҳамин хона чизе ки мебинем бардоро ба тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% тарафи политехникум квартирахарҳо. марҳамат, дер накунед. ба чорумин эълон мегзарем. дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар Душанбе аст, дар Сино, яъне ки дар Гипразим.
тоҷирон назди литсеи эҳсон бурдувом. сохтмонаш бошад нав сохтмон, яъне ки бо таъмири нави замонавӣ метавонед ки шумо бардору даромада зиндагӣ кунед. дар дуюм ошёна айни ҳол қарор дорад, квадратш камтарак майдатар, не ки оилаҳои хурда мешавад. мақсад як фарзандак дошта бошад, агар ба шумо қулойтар. нарх каме гарон бардору 370 000 нарх. рақамҳои 780 60 48 48 марамат занг бизанед. гапҳои бад бардору дар кор нестед, дар комментария гапҳои хуб нависен. ин нарх навои хонара ман намегузорам. ҳамон ҳоҷатхонаш як аст, отопление не ки надорам. боқи мона маълумот аз худи яка марамат пурсон шавем. ба эълони панҷум мегзарем дӯстон. квартира фурӯшӣ дар душанбе. гравзавод агар дида бошем бардород, маҳаллаи гравзавод ҳам мегӯянд поёни корвон 500 метр, яъне ки аз роҳ амиқтар аз инса дорад. инам нав сохтмон аст бардоро. дар дуюм ошёна 35 метри квадратӣ як ҳуҷра дорад, 275 000 сомонӣ нарх дорад. рақамҳои 077 92 82 82 марамат занг бизанед. ҳамон ба ҳоҷатхонаш як аст, отопление надорад. иловагӣ маълумотҳо хоҳишмандам мувофиқи дилтон занг зада боз бипурсен. ҳамин дом аст дар дуюм ошёна. ба эълони шашум мегзарем шербачо. квартираи фурӯшӣ дар душанбе. иам дар зарнисор аст, дар сино дохил мешавад. яъне навсохтмон инани дар ошёнаи шашум. лифт дора бардору. лифт дорад 55 метри квадратӣ, 2 ҳуҷрага 450 000 сомонӣ. ҳолата бинен ба чашми зар, состояниеро бинен ва ба таби дилтон агар ки бошад чунин ремонт қатӣ. рақамҳои 909 мегафон 35 34 34 ҳам ватсап ҳам дастияка. ремонташ замонавӣ тайёр, мақсад барои зиндагӣ кардан, медрои зиндагӣ мекунӣ. идом аллакай ба қисми маълум аст кадом дом аст бардоро. фикри ақидатон бо хоҳишмандам дар комментария нависен. илоҷ боша ответ метем. мегзарем ба ҳафтумин эълон. бениҳоят хонаи хуб бардоро. ҳуҷраи хуб, яъне ки квадрати нағз дар душанбе дар зарафшон аст. навсохтмон дар ошёнаи 13 аз 20 ошёна иборат аст. лифт дора бардоро. лифти доимӣ дорад. 60 метри квадратӣ 2 ҳуҷра бо нархи 421 000 сомонӣ. 421 000 сомонӣ. бениҳоят хонаи зебо бардоро. бениҳоят. рақамҳои 948 10 00 марамат занг бизанем. ҳамон ҳоҷатхонаш як аст. ремонт бо сифат, замонавӣ кардагӣ, балкон ҳам дорад. назди хона, садик, мактаб, донишгоҳ, масҷид ва бозор ҳам ҷойгир аст бардоро. ҳуҷҷатҳо 100% тариқи нотариус. беҳуда шахсоне ки мақсад харидор агар набошен, занг заданатон шарт нест. ба эълони ҳаштум мегзарем. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар душанбе. дар ҳамин тарафи нефтяник дӯстон. дар нефтяник аст, яъне ки дар 9 километр дар назди пост. ин дом бардоро доми кирпичне гуфтамонтон дар ошёнаи 4. 48 метри квадратӣ дорад, 3 ҳуҷрагай. 3 ҳуҷрага бо нархи 415 000 сомонӣ. квартираи 3 ҳуҷрага бардоро. рақамҳои 904 52 52 58 марамат занг бизанед. иловагӣ, яъне ки маълумотҳош ба шумо бардоро бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. обу барқи доимӣ дорад, мактаб ва садик дорад. ҳамаи инҳо тақрибан 100 метр роҳ разница мекунад. хулас ҷои нағз, ремонти хуб. агар харидорҳо бошад 415 000 чунин квартира харидор кунед. ба эълони наҳумон мегзарем дӯстони азиз. дар аввали навор гуфтем хонаҳои заминӣ ва квартираам ҳастай. инаи лави кӯчаи бардоро бинен. хуб, хонаи фурӯшӣ дар душанбе дар фирдавсӣ аст, дар поёни корвон, пушти сементфурӯшҳо. аз роҳи калон 700 метр роҳ разница карда истодааст бардоро. навъи хона ҳавлигӣ аст. масоҳати хона 70 метри квадратӣ бардоро ташкил медиҳад. 2 ҳуҷра, сотиқш бошад, 1 сотиқ замин дорад. хуб, 435 000 сомонӣ нарх 2 ҳуҷрага хона.
дар ҳамин тарафҳое ки гуфта гузаштам рақамҳои 917 72 61 59 маромад занг бизанед. я сутиқ замин. кухни ва ҳаммом дар дохил аст, яъне ки дар замистон мардуро шумо азият намекашанд аз ҳисоби хунукӣ. бо таъмири нав канализатсия надорад. иловагӣ маълумотҳо хоҳишмандам агар ки интересни боша шумода метавонед ки занг бизанед. аммо ҳуҷҷатҳош 100% бардуро. хуб, хоҳишмандам лайкҳоро бизанед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. мегзарем ба элони даҳумон. элони даҳумон боз хонаи фурӯшӣ дар душанбе аст, дар тарафи цементзавод, дар кӯчаи Девдара мега 22-ум кӯча. аз тарафи дасти чап якум хона, хонаи ҳамиё мешавад. дастай 4 сотиқ ҳаста, 3 ҳуҷраи дигар дорад. бар замин ин нархаш 355 000 сомонӣ хонаи заминӣ дар душанбе, тарафи сементзавод. рақамҳои 784 15 51 51 ҳам ватсап ва ҳам дасти яка маромад занг бизанед. дохили хона аллакай ба хишмо маълум, бе аз берун ҳам диден. боқи монда маълумотҳоро хоҳишмандам аз худи яка занг зада боз бипурсед. мегзарем ба илони 11-ҳамон. хонаи фурӯшӣ дар душанбе. дар куҷои душанбе? дар райони ҷимтепаш бардоро, дар наздикии мошинбозораш бардоро азиз. 2 сотиқи 2 ҳуҷра бо нархи 250 000 сомонӣ, чихеле ки айни ҳол худатон дида истодаед. 4 тарафаш маҳкам, ҳавли чашта бардоро шебенрехтага. дар замистон ва ёки барфу борон шумода лои чал намешавад. рақамҳои 001 55 57 87 маромад занг бизанед. ҳолати хона ба ҳисоби коробка ҳам гуфта мегирем, мардуро хато намекунем. хуб, боқи монда маълумот иловагӣ метавонед ки шумо аз худи яка пурсон шавед. бардоро хоҳишмандам лайкҳои бесуми хона дариқ надоред, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. ҳатман меҳмонҳо дар канал обуна шавед. чунин хонаҳо ва квартираҳои арзоне ки дошта бошед, метавонед ки барои савдо, барои фурӯхтан ба мо муроҷиат кунед. имо, ватсап, телеграм ҳамаш ҳастаи. Автотв дар хизмати шумо подписчикои муҳтарам. ба шумо ташаккур мегӯм. то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.